дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар аз ҷониби комиссияи ҳавзавии ҳудудии якмандатаи интихоботии Бохтар 26 оид ба интихоботи вакилон ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аксияи тарғиботӣ таҳти унвони «Овози ту ҳалкунанда аст» гузаронида шуд. дар ин чорабинӣ ҷавонону ихтиёриён фаъолона ширкат варзида варақаҳои иттилоотиро оид ба интихобот дар кӯчаву хиёбон, бозор ва марказҳои савдою хизматрасонӣ ва дигар маконҳои ҷамъиятӣ паҳн намуданд. ҳамчунин ба воситаи насби шиёру овезаҳо бо навиштаҷоти тарғибкунандаи аҳолӣ ба интихоботи дар пеш истода, мошинҳои сабукрав ва махсуси идораҳои давлатӣ дар маҳаллаҳо давр зада бо садои баланд таҳти унвони «Овози ту ҳалкунанда аст» сокинонро ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ даъват намуданд. ҳамзамон дар маконҳои серодам аз ҷумла назди бозорҳо, истгоҳҳои нақлиётӣ ва муассисаҳои таълимӣ воситаҳои тарғиботӣ аз қабили баландгӯякҳо, лавҳаҳои иттилоотӣ ва мониторҳои электронӣ истифода гардида шаҳрвандон бо тартиби овоздиҳӣ ва қоидаҳои интихобот шинос карда шуданд. ҷалби ҷомеаи шаҳрвандӣ ба раванди интихоботи маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо қарори комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 декабри соли 2024 таҳти рақами 10 тасдиқ ва пешбинӣ шуда, барои он мебошад ки мақсад балон бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ ва сиёсии ҷомеа, тақвияти масъулиятшиносии омма ҷиҳати иштирок дар раванди идоракунии ҳокимият ва бо мақсади мусоидат ба баланд бардоштани масъулиятшиносии шаҳрвандӣ интихобкунандагон мебошад. дар доираи аксия масъулони комиссияи ҳавзавии интихоботӣ бо шаҳрвандон суҳбатҳо баргузор намуда аҳамияти иштироки фаъолона дар интихоботро барои таъмини шаффофият ва адолати иҷтимоӣ шарҳ доданд. онҳо таъкид намуданд ки иштироки ҳар як шаҳрванд дар интихобот на танҳо ҳуқуқ балки масъулияти шаҳрвандӣ маҳсуб меёбад. ин гуна иқдомҳои тарғиботӣ то рӯзи муайян гардида дар маҳаллаҳо, муассисаҳои таълимӣ ва корхонаву ташкилотҳо идома хоҳанд ёфт то ин ки сатҳи огоҳӣ аз раванди интихобот ва аҳамияти иштироки фаъолона дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ баланд бардошта шавад.